منتخب فوتزال توجیکستان در رقابت‌های دور سوم مسابقه کاف فوتزال کاپ 2023 بر تیم قرقیزستان غلبه به دست آورد. این مسابقه پرنفوذ در پایتخت توجیکستان شهر دوشنبه جریان دارد. در رقابت‌های دور سوم مسابقه شاگردان پیرو واحدов که در این واخوری پرحساس از لحاظ حساب عقیب می‌ماندند، ولی در نهایت توانستند که با حساب 5-3 این رقیب خود را شکست بدهند. یادآور می‌شویم که منتخب قرقیزستان الکی در دقیقه 5 با گل زده المازبек самад اولو ба пеш баромад. баъд аз голи алмазбек ҳамакнун некрӯз али маҳмадов аз ҳайати мунтахаби тоҷикистон голи ҷавобиро зада ҳисоб 1-1 гардид. футболбози дигари мунтахаби қирғизистон бектур ильясов бори дуюм мунтахабашро бо голи задааш ба пеш баровард, аммо бо гузораи 1 дақиқаи дигар муҳаммадҷон шарипов бозам голи ҷавобиро зада ҳисоб 2-2 шуд. футзалбозони қирғизистонӣ бо ин таваққуф накарда дар дақиқаи 12 майдондорӣ бо голи маҳмад аскарбеков боз бартариро ба даст гирифтанд, вале капитани тими миллӣ дилшод саломов бошад тавонист тӯбро вориди тури дарвозаи рақибон созаду бори сеюм дар ин вохӯрӣ ҳисоб баробар бишавад. баъд аз задани 6 гол каме дар бозӣ таваққуф шуду мухлисон чанде шоҳиди задани гол нашуданд, аммо як ҳуҷуми зебои мунтахаби тоҷикистон бозам ба гол табдил ёфт ки бахтиёр солиев мунтахаби тоҷикистонро ба пеш баровард. дар дақиқаҳои охири майдондорӣ файзали сардоров низ исми худро дар феҳристи нафарони голзада сабт кард ва ҳамин тавр ин вохӯрӣ дар ҳузури мухлисони зиёд ба суди тими миллии футзали тоҷикистон ба анҷом расид. ҳамин тавр баъд аз ин ғалаба якачини тоҷикистон бо касби 6 имтиёз ба зинаи сеюми ҷадвали умумӣ баромад. феълан тимҳои миллии Эрон, Узбекистон, Тоҷикистон ва Афғонистон соҳиби 6 имтиёзиянд. дар доираи бозиҳои даври сеюми рақобатҳои ҷоми ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ ё худ кафа футзал 2023 дастаи мунтахаби ӯзбекистон бо тими миллии футзали туркманистон вохӯрӣ анҷом дод. бозии мазкур аз ибтидо бо ташаббусу тараддуди футзалбозони ӯзбекистонӣ сурат гирифта, аллакай дар дақиқаи сеюми рақобат ҳисоб боз карда шуд. голро ихтиёр рапиев ба самар расонид. дери нагузашта мунтахаби футзали ӯзбекистон маротибаи дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи туркманистон сохт. ин навбат акбар усмонов бо як маҳорати хоса тӯбро ба дарвозаи рақибон ҷой кард. дар дақиқаи 35 рақобат ҳисоб 3-0 гардид. ин навбат аз ҳайати дастаи мунтахаби футзали ӯзбекистон ҳамроев илҳомҷон голзанӣ намуд. туркманҳо баъд аз 3 гол хӯрдан каме фаъол шуданд ва дар дақиқаи 37 рақобат шири байрамбердиев тавонист ки як гол ба дарвозаи якачини футзали ӯзбекистон ворид бисозад ва ҳамин тавр бозии мазкур бо ҳисоби 3-1 ба суди мунтахаби футзали ӯзбекистон ба анҷом расид ки баъд аз ин ғалаба мунтахаби футзали ӯзбекистон дар ҷадвали умумӣ ба зинаи аввал баромад.